дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагон боз боиси рух додани садамаҳо бо оқибати марг, ҷароҳатбардории одамон ва осеби техникӣ гирифтани воситаҳои нақлиёт гашт. Санаи 15 август тахминан соатҳои 10:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Чаққонов Самрад Рӯзимуродович, соли таваллудаш 1991, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент, ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди деҳаи мазкур аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайян кардашуда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, ба канори рости роҳ баромада чапа шудааст. Дар натиҷа бародари ронанда, мусофири ҳамин нақлиёт Ҳусейнбой Чаққонов, соли таваллудаш 1998, аз ҷароҳати вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, боз 4 нафар мусофирони дигари нақлиёти мазкур, ки ҳама аъзои як оила мебошанд ва 2 нафари онҳо ноболиғ аст, бо ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ ба беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент дастрас карда шудаанд. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ, ки аз ноӯҳдабароии ронанда сарчашма мегирад, дар шоҳроҳи Исфара Конибодом ба вуқӯъ пайваст. Санаи 19 августи соли ҷорӣ тахминан соати 18:30 ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатиаш 5690 РК02 Раҳимбердиев Исломҷон Урунбоевич, соли таваллудаш 1979, сокини ҷамоати Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Исфара Конибодом дар ҳудуди деҳаи кӯчкаки ҷамоати Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба бинои чойхонаи Баҳодур, ки дар шафати роҳ ҷойгир аст, бархӯрдааст. аз шиддати бархӯрд нақлиёти боркаш ба оҳанпора мубаддал гашт ва қисме аз бинои чойхона вайрон гардид. худи ронанда бошад дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ин садамаҳои ҳалокатовар мисоли равшани оқибати риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошанд, ки дар натиҷаи идораи воситаи нақлиёт бо суръати баланд рух доданд.